дар Москва салом алейкум суди тинҷи саломатӣ хуб шудмон. Дар Москва Москва занаку пайдо шудагиянд украинка карочи банкҳо да я намуди дору мегарданд ранги бӯи духӣ мекунад мебинанд хадои кушада ранги коронавирусай гузарандаҳай мия мега ман запхена ҳис намекунам мега ку буш букаша бу мекунам вообще кришка шои мекунам вехи бинид мебараш карочи заразитат мекунад фаҳмиди нафас мекашам вехи байни ним соата одама мекуша. И вирусай тарафи Украина рӯй кардан син Россия. Вале ҳатиёт ки любой зана короче ми мардакай занакай тара ёки бачаҳои шиносут на файрут кунад буга мисла паниҳо халт кунем бу букашем буга не бигу дар кор нест спасибо вообще умуман территорияш нагардем короче ҳатиёт кунем ки беҳад безе будай рӯе ки бачаҳои шиносуда бифаҳманд. дӯстони азиз, як лаҳза вақти шуморо мегирем. кор барои тамоми занҳо ва духтарҳои хонашин, касоне ки хоҳиши кор кардан дошта бошанд, танҳо бо воситаи телефонӣ маълумоти пурра ба ҳамин рақамҳои дар рои экран буда WhatsApp пайваст аст ва ҳамин апамон нависед. ин апамон ҳамаи маълумотҳо дар бораи корро бар шумо мефаҳмонад. агар кор бар шумо маъқул шавад марҳамат кор кунед. ба шумо барори кор хоҳонам.